Ӯ ниятҳое, ки мо доштем дар вақти гуфтушунид, қариб ки бо ҳам як буданд ва ин мақсадро тамоми мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва боварӣ комил дорам, ки мардуми бародари мо, ҳамхуну хешу табори мо, мардуми Ҷумҳурии Исломии Афғонистон низ доранд. Чунки агар дар рафти боздидҳои якдигар, рафту омадҳои якдигар барқарор шавад, ҳарчи сулҳу салоҳ дар ин минтақа барқарор шавад, ин ба фоидаи мардуми ҳар ду кишвар аст, на ба зарари дигаре. Боварӣ дорам, ки мо ба ин орзуҳо мерасем. Робитаҳои иқтисодии ду давлати бо ҳам ҳамсоя гуфтушунидҳо буданд ва орзуҳо дорем мо, ки дар оянда, ки баъд ба ором гаштани сарҳадот, марз, мо ба ин муваффақ мешавем, чунки бениҳоят мо метавонем бо шартномаҳои иқтисодии дутарафа бо ҳам ба имзо бирасонем ва ба воситаи роҳҳои Афғонистон ба давлатҳои дигари ҷаҳон бо ҳарчи хароҷоти камтарин робитаҳои иқтисодӣ дошта бошем, ки ин, ба фикрам, ба манфиати ҳар ду кишвар, ба манфиати ҳар ду мардуми ду давлат мешавад. Ва ба тамоми мардуми бародари Афғонистон танҳо хоҳони он ҳастам, ки дар ин сарзамин сулҳу салоҳ бошад, оромӣ ва зиндагии ором бошад.